иқдоми зур аз алиф дар мастер ок. шитобед аз 20 то 30 май дилхо техника барои хона. зарфҳои хуштарҳу замонавӣ, асбобҳои сохтмонӣ, мебелҳои босифат. дарҳои истеҳсоли Русия ва Беларусияро ба насиҳат то 12 моҳ аз алиф бе комиссия бигиред. фурсати харидҳои муфидро дар мастер ок аз даст надед. танҳо 10 рӯз доред. интизори шумоем. суроғаҳо: хиёбони рӯдакӣ 53, нишони бари қаҳвахонаи Белапитса, кӯчаи Нусратулло Маҳсум 9, нишони Сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Зарнисор. ассалому алайкум дӯстони азиз. дар мағозаи мастерок иқдоми зур бо алиф то 12 моҳ бефоиз барои шумо пешкаш карданд. ҳаракат кунед, биёед. Аз 20 май то 30 май иқдом давом дорад. ба тамоми маҳсулотҳое ки дар мағоза ҳастанд барои шумо бефоиз дода мешавад то 12 моҳ. дӯстони азиз, дар мастеро қарор дорем. иқдоми зур бефоиз, алиф бефоиз, ина пасудода ҳастай, ина насиаи 12 моҳа бефоиз ҳастай. ҳамаи пасудаҳодан ина духтаро пасудаҳошона медонем ки чӣ хел хушрӯай. ина пешомад иди қурбон мешава, пасудаҳои новинка сафед бо насия метиҳанд 12 моҳ бефоиза. чизе ки мехоҳед биёед харидорӣ кунед. битаваи техника ҳам дохил мешава, плисос, утюг, ҳамаи чиз ина пасудаҳошона абзор мекунам, тамошо кунед. ина ин намудастай, боз ина ин намудош ҳастай. беҳад намудои фасонира бинед духтаро, беҳад хушрӯ. комплектҳои новинкарам овардагианд. иҷада багемо ҳастай, ина багема мепурсиден, чанд намуд багема ҳастай. духтаро то дегои омез, каструлёш, ина хали ҳар намуд омезҳо ҳастай, каструлаи новинка, ина дегои беҳад хушрӯ. шумо ҳамаи амира метавонед ки бо алиф харидорӣ кунед. 12 моҳ бе ягон фоиз, бе ягон чиз оста оста пулша метиҳед. шумо соҳиби анам хеле дегои фасон мешавед. чизе ки мехоҳед барои ошхонаи худ харидорӣ мекунед. ҳамаи ҳамёш шумода мемонад. вақте ки бефоиз бошад дар назари одам наметова. ҳар моҳ аз маоштон додан мегирен. иҷада бинед чӣ хел пасудаҳои хеле новинкаҳои сафед ки чун ҳар вақта дар навор ҳастай барои шумо пешкаш кардистам. ина хел қангиракҳои фасон кришка доранд ки мисол ҳамун тоза хушрӯ бе чанг меистад. ина хали багемои калонтарак омадай, донааки ҳастай. биёед нархи навоша аз пеш бубинед, харидорӣ кунед. номерои мағозаро дар рӯи экран мемонам. ватсап доранд. ватсап шонда чизе ки маъқулай суратша равон кунед, нархи навоша шумода пешкаш мекунанд, гап мезананд. иҷада бинем мясорубка ҳастай, блендро ҳастай, измилчитило чанд намудак, плисосо ҳастай, дегое ки кукмара, чанд намуд дегое ки дига хел бо фирмаҳо ҳастай, грилница ҳастай. духтаро плисосошона бинед. нархи навошон дастрасай, насия ҳастай плисосдам. ина ин намудои дего ҳастай, чанд намуд чай. тифалодам ҳастай. ина иҷа ҳам тифал дорана, ҳам ин хеле термосҳои калон. ёдам насия ҳастай. баъд утюг, ина утюгҳои паровой, утюгҳои хеле обични майдача утюгчарам будай. чӣ намуде ки утюг ҳастай, ҳамаи ҳам ёда алиф ҳастай. духтаро ҳозир иқдоми алиф рафтестай. биёед харидорӣ кунед. ана иҷа бо духтаро медонем ки пасудаҳои хали контейнер, органайзер, хали наворода да пастаяни ман навор мекардам. нонгиракҳо ҳастай, термосҳои рангу баранг, чӣ намуди термос маъқул бошад доранд. ҳатто ин хали подставкаҳои пасудамонак доранд барои қоқшавии пасуда. ин тараф да қошиқҳо, тахтача, чизе ки мехоҳед дар ин магазин дарёфт карда метонем ба осонӣ. магазин бениҳоят калонай.
якум дуюм этаж ҳамаи чӣ дора, ҳатто мебел, битавая техника, посуда, чизе ки мехоҳен дарёфт мекунен. Ваза доранд, духтаро бинен чизои хушрӯай, ҳамаи чизошон. Ина боз посудаҳо чанд намуд мешавад. Ини хали посудаҳои фасонбо доранд, беҳад нухушрӯанд, посудаҳои навинка. ин ҳами ҷои сафедора медарои мебинӣ, дигат кушода мешавад. Духтаро иҷаша бинен чӣ хушрӯай, золотисти посудаҳо, дарунаш сафедаи гирдош золотисти. Боз посудае ки ман доштам, ина ин наборе ки дорум, ҳозир истифода мебарам, фақат гулуш дигарай, инами и гул камтар дигартарай. Ай ирам овардиян, идам насия ҳаста. Ина алиф, иқдоми алифа нав гузоштан. Иқдоми алиф аз 20 май то 30 май 10 рӯз. Духтаро ҳаракат кунен ки то 10 рӯза омада ба ҳами бефоизш, иқдоми бефоиз шумо харидорӣ кунед. Инчунин анами хел посудаҳои бежви цвет ва сафед, ино ҳамаш новинка ҳай. Болош дамина бинед багемаҳо, посудаҳое ки золотисти бу новинка, ҳамаш барои шумо занҳои азиз. Биёен дер накунен ки 10 рӯз, танҳо 10 рӯз иқдом ми бефоиз барои шумо пешкаш кардагиам. Ина иҷада бу ҳастад мева гиракҳое ки рангу ба ранг, чӣ намуде ки мехоҳен ҳаст. Ина холодильникҳои калон, баланд, Samsung, Midea фирмои беҳтарин, иқдом ми алифи бефоиз, ино дам ҳастай. Стиральния иҷада, пилисос, пилисосҳои калон, вентилятор вақташ омадай аллакай. Ина тамошобинони азиз дам ҳастай. Иҷада бо ҳастай духтаро дигар намуди фирмаҳои ҳами стиральни автомат, ҳамаи ҳамиёда иқдом ҳастай. Биёен 10 рӯз муҳлатай харидорӣ кунед. Холодильникҳои бениҳоят баланди хушрӯ бисёр талаб мекунед. Ина фирмаҳои беҳтарин Samsung, Hitachi. Нархи навоша биёен аз пеш худтон бубинед, харидорӣ кунед, барое ки бисёр дар наворо нархи навош ҳамаш ҳастай медонед. Ина намуди духовкаҳо ҳастай духтаро. Ина духовкаҳош ҳамаш Комфорка, Делюкс, фирмаи Bosch, ина посудамойка, Евровен. Ина намудо ҳастай духтаро, Jeffest, ҳамаи ҳамиёда. Ина сенсорни ҳастай, плитаги ҳастай, гази ҳастай. Ина ҳамашда иқдомай. Ҳатто кулерам доранд духтаро. Ина намуд витяшкарам ҳастай. Чӣ намуде ки маъқул боша биёен ай пеш 10 рӯз барои шумо муҳлат. Телевизородам ҳамашда ҳастай иқдом, иқдоми алиф бефоиз. Стиральниҳои полуавтомат тамоми намудуш ҳастай, миниш ҳастай, ина майдача, ина ҷо танг боша. Ина холодильники майдача пурсида буден, кадом подписчик пурсида буд, ина майдача холодильник. Ҳамаи ҳамиёда алиф қатӣ гирифта метонед. 1 солда оҳиста оҳиста пулша метиҳед. Шумода мемона беҳтарин чизҳое ки як умрам гӯям истифода бурда метонед. Як хел чиз аст ки ҳам бисёр истифодаш мебарӣ, нағзай. Ина дӯстони азиз мебелодам алиф ҳастай. Ҳама намуди ҳамиёра бефоиз шумо харидорӣ карда метонед. Ина спальни гарнитур чанд намуд дора. Ина серый цвет, сафед, цветои необычный. Харидорӣ мекунед, мемона шумода. Иқдом якумин шуд дар мастерок, дар ҳарди мастерок ҳастай. Ҳами иқдом биёен харидорӣ кунед. На нархош дастрасай, чизи нағз, сифати олӣ мегирена ҳамиҷа. Ина кресла, дивано, ина уголоко, диваное ки калонанд беҳад. Ина фасоно ҳамашда 0% комиссия. Ина дивано
кресла, диван, стол, стул, обои, дар, межкомнатни даро ҳастай, дарои калон ҳастай, ҳамаи ҳамёда иқдом ҳастай. Дӯстони азиз, ина абоёе ки замонавӣ, ҳамаш нежни цвето, инами даро, дарои беруни хона, даруни хона, ҳамашда шумо бефоиз метонен харидорӣ кунен. ина дӯстони азиз, новинкаи дарошон беҳад хушрӯяй, ҳама светлияй, светои мехостагитона харидорӣ кардан метонен. дар навораи пешина дар бораи ҳами насия алифи 0% буд. ина барои шумо ба назар гирифтан, ҳами иқдома кардан духтару занҳои азиз, ҳаматон да тамошобинон. ина тамошобинон ба кулли ҳаматон ҳами насияе ки 0% хостен, ина кардан. дарора бинен беҳад хушрӯяй. ина мегирен насия метиятон. ина хали стулорам доранд тамошобинони азиз. ина стулое ки мешинен хонада, компютер, да пеши компютер, барои дузандаҳо, ина ҳама намудуш ҳастай. калон, майда, чӣ намуде бихоҳен дастрас кардан метонед.